ҳамин страничкаи Мадина Йилдиза хонашон омадем. И авқатҳои туркӣ, меҳмонӣ дар образи туркӣ. Дар ин дастархони туркӣ нехе мешинию дастархона дар болои поат мегирӣ ки мақсад ягом резондия. И салониҳои хай маҳкам кардаги худшону. И оши туркӣ, ҷурот. Бо ини хеле грибӣ овардан, қати сир дар духовка кардаги ҳам хеле маззаш ба мазза худ. Ана ки баъд аз ужин бо вақти чойнӯшӣ Зайнора хичон тайёр кардаги ҳам соҳибхона Медина Йилдиз. Баъди вай ҳамин шириниҳо. ҳамин сайти Медина Йилдиза соҳибашон ё дар инҷа байр кор мекунанд. Давоми чандин солае ки ҳамин Туркия тамоми чиза роӣ мекунанд. ҳам либосҳои мардона, занона, кӯдакона, духиву косметикаву тиллову чизе ки дар кортон бошад. Дар поён дар описании сайтшона мемонам. Чизе